додгоҳи нояи шаҳринав насиба тупарова сокини сиючорсолаи деҳаи суғдиёни ҷамоати истиқлолро бо моддаи яксаду чор кодекси ҷиноятии тоҷикистон дар қатли хушдоманаш ашҳурбибӣ тӯпарова гунаҳгор шинохта ба нӯҳ соли зиндони низомаш умумӣ маҳкум кард ин ҳодиса бистду ноябри соли дуазору би0 рух дод ва бино ба иттилои дарёфтӣ ибтидо мардум марги ашҳурбибӣ توپارو رو طبیعی گمون کرده او را به خوک سپوریدند تنها پنج روز بعد با اصرار دختر او جسد را از قبر بیرون آورده تشخیص کردند و معلوم شده است که این زن را بوغی کرده کشته اند. انگوشت ایتی نزدیکان زود به طرف کلین خونواده بلند شد و نصیبه توپاروو رو دستگیر کردند. اولای توپاروو زندگی خیلی فخیرونه داشت و دوستونی کل توجکستان گفت نصیب рӯзи бисту дуи ноябр дар ошхона барои таҳияи хӯрок ягон маводи ғизоӣ пайдо накарда аз хушдоманаш хӯрок пурсидааст ва вақте ҷавоби рад шунидааст сари қар пиразандро куштааст бино ба ин манбаъ топарова насиба саҳнаи бисту ду ноябри соли дуҳазору бист тахминан соати дувоздаҳ дар манзили истиқоматиаш бо мақсади омода намудани хӯроки нисфи рӯзӣ ба ошхонаашон даромада дар ошхона маҳсулоти хӯрока дарёфт накардааст сипас ӯ барои гирифтани маҳсъулоти хӯрока ба амборхонаи хушдоманаш тӯпарова ашурбиби амоновна меравад ҳангоми ба он ҷо расидан байни онҳо оиди надодани маводи хӯрока муноқиша ба миён меояд тӯпарова насиба асабонӣ шуда аз қисмати пушт бо дасти чапаш аз шикам ва бо дасти росташ аз даҳони хушдоманаш дошта қастан роҳи нафасашро сечор дақиқа маҳкам кардааст ки дар натиҷа шаҳрванд топарова аз норасогии ҳаво дар ҷои ҳодиса ба алокат расидааст моддаи яксаду чор барои куштор ҳамчун ҷазо то понздаҳ соли зиндон пешбинӣ мекунад вале додгоҳи шаҳринав зан ва модари ду фарзанд будани тӯпароваро ба инобат гирифта ба ӯ нӯҳ сол додааст топарова ҳукмашро дар маъбаси норак ягона зиндони занона дар тоҷикистон адо хоҳад кард